ассалому алайкум ҳаводорони барномаи ин рӯз дар таърихи футбол. Имрӯз 12 ноябри соли 2018 Дарио Шимич 12 ноябри соли 1975 дар Загреби, Хорватия ба дунё омадааст. Аввалин бозиашро дар Динамои Загреб соли 1992 анҷом додааст. Дар дастаи худ 7 мавсимро мегузаронад ва 5 маротиба қаҳрамон мегардад. баъд аз оне ки мунтахаби Хорватия дар ҷоми ҷаҳон 1998 бозии хубро нишон медиҳад, Дарио ба Интер Милан гузариш мекунад, ки то соли 2002 дар ин даста ҳунарнамоӣ менамояд. дар соли 2002 бо Милан бо бозингари турк Юмита Давала иваз карда мешавад. дар соли 2003 бо Милан қаҳрамони Лигаи Қаҳрамонҳо мешавад. дар соли 2006 бошад бо Милан шартномаи 2 сола мебандад. тобистони соли 2008 ба Монакои Фаронса гузариш мекунад. ин буд кӯтоҳакак аз ҳаёт ва фаъолияти футболбози хорватӣ. ӯро бо зодрӯзаш табрик мекунем. бо шумо буд канали NSM Videos. подписатсиякуниро аз хотир набарореду ҳамавақт дӯстдори футбол бошед ва ба варзиш машғул шавед. хайр.